салом дӯстон, ин барномаи хонаҳои фурӯш мебошад ва дар имрӯза навормон пешкаши шумо 5 хонаи фурӯшӣ фақат аз шаҳри Душанбе мегардад. Дӯстони азиз, ҳама хонаҳои фурӯши имрӯза навормон танҳо аз шаҳри Душанбе ҳастанд ва бениҳоят вариантҳои хуб аз минтақаҳои беҳтарини шаҳр мебошад. яъне дута квартираи фурӯшӣ дар назди беморхонаи Истиқлол ва бозори Султони Кабир, духонагаи фурӯшӣ дар ватанасоси шаҳри Душанбе дар бинои новостройкаи замонавӣ бо нархамагӣ 409 000 сомонӣ, ҳавлии фурӯшӣ дар маҳаллаи бениҳоят хуб дар маҳаллаи Чортути ноҳияи Синои шаҳри Душанбе, 5хонагаи фурӯшӣ дар Зарафшон назди бозорчаи Зарафшон ва ҳавлии фурӯшӣ дар 7 километри шаҳри Душанбе. Хулас, вариантҳои имрӯза навормон бениҳоят вариантҳои хуб ҳастанд. Барои ҳамин ҳатман навормона то охира тамошо кунед, то ки ягон хонаи хуб аз даст натиҳед, лайк монед ва дар каналмон обуна шавед, то ки аз наворҳои нави мо бохабар бошед. Тамошобинони гиромӣ, агар шумо хонаи фурӯшӣ дошта бошед ё ин ки ба шумо реклама дар кор аст, ба рақамҳои барои реклама 907 14 55 15 танҳо дар WhatsApp ё ин ки Telegram муроҷиат кунед. боз такрор мекунем, номерое ки дар рӯи экран мебинед, ин номеро танҳо барои реклама мебошад. Ин номерои соҳиби хонаҳо нест. Номерои соҳиби хонаҳоро ҳозир якта ба якта хати хонаҳо пешкаши шумо мекунем. Марҳамат, рафтем. Лекин пеш аз саршавии навор як рекламаи хубро пешкаши шумо мекунем. хабар дӯстон, шумо дар Русия аз надоштани ҳуҷҷат танқисӣ мекашед. Ман ба шумо як бародари тоҷики худамро тавсия медиҳам ки дар он ҷо студентский билет тайёр мекунанд ва ин мушкили шуморо дар тамоми минтақаҳои Москва, яъне шаҳрҳои Русия ҳал мекунанд. ватсапе ки дар рӯи экран мебинед Самир Ҷумахонов аст. сину сол муҳим нест. Агар чи зан аст ё ин ки мард аст, бемалол метавонанд муроҷиат намоянд. бо ҳуҷҷати омода кардаи Самир Ҷумахонов шумо метавонед ки як сол дар ҳудуди шаҳрҳои Русия орому осода гардед. нафароне ки дар шаҳри Москва ҳастанд метавонанд бемалол аз дасти худи Самир Ҷумахонов ҳуҷҷатҳоро гиранд. рақамҳо дар рӯи экран. дӯстони гиромӣ, акаи Самир Ҷумахонов қатъи хеле шуд мо ҳамкорӣ мекунем, хеле шуд рекламашон кардистем. Барои ҳамин ба боварӣ метавонем ба шумо ин шахсро тавсия диҳем. муроҷиат кунед аз номи канали Dom TJ, кортона аз аввал то охир беҳтарин карда буд мекунад. хонаи фурӯшӣ дар назди беморхонаи Истиқлол. сохтмони нав мебошад. Дӯстони азиз, сохтмон айни замон рафта истодааст ва дар назди беморхонаи Истиқлол ҷойгир мебошад. бари Султони Кабир ва беморхонаи Истиқлол назди раҳи Калонда ҷойгир аст. бино тамошобинони гиромӣ аз 12 ошчона иборат мебошад. хонаи фурӯшӣ дар 7 ошчонаш ҷойгир аст. албатта ки таъмир надорад, коробка мебошад. дӯстони азиз, ва дута хонаи фурӯшӣ ҳаст. ҳар дуяш бар ба бар мебошад. 53.4 метри квадратӣ, нархи 1 метри квадратияш $750 мебошад. метавонед дӯстони азиз якташро харидорӣ намоед. 53.4 метри квадратиша $40,000 мешавад, ё ин ки агар ҳар душа харидорӣ намоед $80,000 мешавад. дӯстони азиз, дар рӯи экран боз ҳамашро навистагӣ ҳастем. ҳар як хона дутаги треза дорад. агар ҳар дуяшро харидорӣ намоед, обши 4 треза мешавад. ҳар дуяш бар ба бар аст. бениҳоят як хонаи калон ва хуб мешавад. хона албатта ки дар минтақаи беҳтарин ҷойгир аст. ҳама ин минтақаро медонад. ҳама чизҳои даркорӣ дар наздикии хона қарор дорад. рақамҳои соҳиби хона дар рӯи экран. аз номи канали Dom TJ занг зада пурсон шавед. рақамҳои соҳиби хона WhatsApp дорад. марҳамат. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе, ноҳияи Исмоили Сомонӣ дар Ватанасоз ҷойгир мебошад. якхонага духонага кардагиан бо масоҳати 48 метри квадратӣ дар 14 ошчонаи бинои новостройка. худи бино аз 17 ошчона иборат аст. дӯстони азиз, хона коробка, яъне бе таъмир мебошад ва нархаш 408,000 сомонӣ. боз савдо мешавад барои харидорҳои аниқ. рақамҳои соҳиби хона дар рӯи экран. WhatsApp доранд. аз номи канали Dom TJ барои маълумоти бештар занг зада пурсон шавед. дӯстони гиромӣ, яке аз ширкатҳои сохтмонии беҳтарини шаҳр ин биноро бардошта истодааст. дӯстони азиз, ва худи ҳамин биноам дар маҷмӯаи истиқоматии замонавӣ ва бениҳоят зебо ҷойгир мебошад. марҳамат дӯстони азиз, ва боз хотиррасон мекунем ки ҳамин бино дар назди роҳи Калон ҷойгир аст, дар назди роҳи Мошингард, ва албатта ҳама чизҳои даркорӣ дар наздикии хона қарор дорад. донишгоҳи аграрӣ, донишгоҳи тиббӣ, донишгоҳи омӯзгорӣ, бозорчаи Ватанасоз, мактабҳо, боғчаи кӯдакона, масҷид,
ҳамаш дар наздикии хона қарор дорад. марҳамат, аз номи канали Дом TJ барои маълумоти бештар занг зада пурсон шавед. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе, ноҳияи Сино, дар маҳаллаи Чортути Поён ҷойгир мебошад. назди роҳи нав 4 сотиқ замин дорад. бинои дуошонага, 7 дархона. хонаҳо таъмир доранд. дӯстони азиз, ҳамаи ҳуҷҷатош ҳаст. нархаш бошад $90,000, 984,000 сомонӣ. рақамҳои соҳиби хона дар рӯи экран ватсап доранд. аз номи канали Дом TJ барои маълумоти бештар занг зада пурсон шавед. кадоме надонад дӯстони азиз, маҳаллаи Чортути Поён дарвозааш каме поёнтар аст аз политехникум ва маҳаллаи обод аст. дӯстони азиз, ҳам барқ ҳаст, ҳам об аст ва мактабҳо дорад, боғчаам дорад, масҷидам дорад. ҳамин маҳалла мағозаҳошам, дорухонаҳошам ҳамаш ҳаст. дӯстони азиз, барои ҳамин марҳамат, варианти хуб аст. занг занед, бо соҳиби хона маслиҳат кунед. нархаш барои харидорҳои аниқ ки омада реально маслиҳат мекунад савдо мешавад. дӯстони азиз, барои ҳамин марҳамат. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе, ноҳияи Сино, дар маҳаллаи Зарафшон ҷойгир мебошад. назди бозорчаи Зарафшон, домои М4, 5 хонага бо масоҳати 80 метри квадратӣ дар панҷумо шонаи бинои советӣ. худи бино аз 5 ошона иборат аст. нархи хона, дӯстони азиз, $765,000 сомонӣ, $70,000, 6,824,000 рубли русӣ. рақамҳои соҳиби хона дар рӯи экран. аз номи канали Дом TJ барои маълумоти бештар занг зада пурсон шавед. худи бино, дӯстони азиз, дар назди бозорчаи Зарафшон, дар ҳамин бари бозорчаи Зарафшон ҷойгир мебошад. дар наздикиаш ҳам мактаби Ҳотампеве, ҳам дар ҳамонҷо боз як чандтаи дигар мактаб аст, як чандта боғчаи кӯдакона ҳаст, масҷидам ҳаст ва дар назди роҳи калон ҷойгир мебошад. дӯстони азиз, маршруткаҳош зиёд мебошад, маршруткаи 8, 46 ва ғайра. барои ҳамин марҳамат, 5 хонага варианти хуб аст. занг занед, маслиҳат кунед. ҳавлии фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе, ноҳияи Шоҳмансур, дар 7 километр ҷойгир аст. дар наздикии мактаби 71 ва маркази тибби Авитсена, маркази омӯзишӣ ва боғчаҳо, мактабҳоям дар наздикиаш ҳаст. дӯстони азиз, ҳавлии фурӯшӣ иборат аз 3 сотиқ замин ва 4 дархона мебошад. як тапчан, як подвал дорад. агар харидори аниқ бошад, нархаш боз савдо мешавад. нархи хона $765,000 сомонӣ, $70,000. рақамҳои соҳиби хона дар рӯи экран. аз номи канали Дом TJ чун ҳар вақта занг зада пурсон шавед. ҳар ду рақами соҳиби хона ватсап дорад. барои ҳамин марҳамат, ҳам метавонед дасти шонда муроҷиат кунед, ҳам метавонед занг занед. дӯстони азиз, ва ба ҳамин навор мо ба анҷом мерасад. раҳмати калон ки моро то охира тамошо кардем. барои реклама ба рақамҳои 97 14 55 15 танҳо дар ватсап ё ин ки телеграм муроҷиат кунед. то боздид, барори кор. худо нигаҳбон.